бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми ҷумҳурии исломии покистон ки дар натиҷаи офатҳои табиии селу обхезиҳои шадид моҳҳои охир хисороти зиёди ҷониву иқтисодӣ дидаанд кӯмаки навбатии башардӯстона фиристода шуд. Вобаста ба буҳрони шадиди иқтисодиву иҷтимоӣ, талафоти ҷонӣ, норасоии маводи ғизоӣ, вазъи мураккаби эпидемиологӣ ва афзоиши хуруҷи бемориҳои сироятӣ дар байни зарардидагони офатҳои табиӣ дар ҷумҳурии исломии покистон бо супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон фармоиши комиссияи давлатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҳолатҳои фавқулода қабул гардида дар асоси он ба мардуми ҷумҳурии исломии покистон кӯмаки башардӯстона ҷудо карда шуд. طبق دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت رساندن کمک بشردوستانه به مردم آفات طبیعی ضرردیده جمهوری اسلامی پاکستان اجنسی ذخیره مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان محصولات خوراکی، مواد سوخت و مسائل ساختمانی را آماده نموده است. عین حال автомашинҳои мазкур ҳаракатро оғоз намуда рӯзҳои наздик ба ҳудуди ҷумҳурии исломии покистон ворид мегарданд ва тибқи тартиб муқаррар гардида аз ҷониби намояндагони ҳукумати ҷумҳурии исломии покистон тибқи тартиб муқаррар гардида дастрас карда мешавад. кӯмаки башардӯстона аз маводи ғизоӣ, сӯзишворӣ, масъулаи сохтмонӣ ва маводи зарурии санитарию шустушӯӣ дар ҳаҷми наздик ба 5000 тонна, аз ҷумла 300 тонна орд, 20 000 литр равғани растанӣ, 100 тонна гандуми истеъмолӣ, 100 тонна биринҷу макарон, 500 тонна оби нӯшокӣ, 1500 тонна ангишсанг, 2000 тонна семент, 5000 дона шифер, 100 метри мукааб тахта ва беш аз 40 тонна собуни хоҷагӣ иборат буда маблағи 19 миллиону 200 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. тибқи дастури пешвои миллат сохторҳои дахлдори мамлакат барои то қаламрави ҷумҳурии исломии покистон расонидани кӯмаки ҷудогардидаи башардӯстона вазифадор карда шуданд. хотиррасон мешавем ки моҳи сентябри соли равон низ бо супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми аз офатҳои табиии зарардидаи ҷумҳурии исломии покистон кӯмаки башардӯстона иборат аз 500 тонна орд, 500 тонна оби нӯшокӣ, 1000 тонна ангишсанг, 1000 тонна семент ва 2000 тонна шифер дар маҷмӯъ беш аз 3000 тонна ба маблағи 12 миллиону 200 ҳазор сомонӣ дастрас карда шуда буд. таъкид бояд кард ки ин тадбир идомаи сиёсати башардӯстонаи хориҷии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад ки дар рӯзҳои душвору вазъи мураккаби иқтисодиву иҷтимоӣ дастгиру кӯмакрасони давлат ва мардуми дӯсту бародари покистон будани роҳбарияти давлату ҳукумати тоҷикистон ва мардуми тоҷикро собит менамояд.